Э боши ҷураҷон, э боши. Кора чӣ дига, саломатӣ. Шукр, нағз, рама хел чӣ? Нағз, рама, э рама. Гап нест, духтари хола, сан зинда бошӣ. Чӣ кор карда гаштӣ ӯзи? Ҳеҷ не, футбол карда гаштӣ. Э, чӣ дина футбол да набудӣ? Э, футболам ҷазир кардӣ. Чӣ ба? Ягон чизи дига дар кор нест? Апаҷон, як чойи гарм биёре. О, як чой. Як чойи сиёҳ биёре, гарм боша, хушбӯ боша. Майлиш? Охида дарез, охимада чӣ дарез? Э, биё, хай, Э, ши чи тамом охи. Э, бародар, итада ягон. Бародари баробарӣ. Чӣ чи? Иранги ва ё кади та. Чӣ ном дошт? Хай кани бигӣ, бисмиллоҳир раҳмонир раҳим. Хай чӣ гап шид дига? Ҳа? Ба футбол чӣ шид футбол? Э, ӯ рӯз безор кардӣ, ту ҳозир почом ай дарвандиш намондай. Э, раҳмат апа. Эй ҷура. Чойе бикаш бо ту майда. Ягон чизи дига дар кор нест? Не, дар кор чи шуморо фарёд мекунем. Мешавад ман. Э, ҳамон ӯ рӯз футбол, ҳамон футбол рафтагим, хона рафтам, а ту защитник будӣ ку. Ман иси буда, уси буда, ба сари як топ ҳама каса. Э, мурдум, э, 3 рӯз дига хор рафтам ба медбай. Почома дар гирифт. Футболам наметониш мо мардак бурем. Хай ба дина чӣ кашид футбол? Бозӣ динагӣ? Бозӣ динагӣ гари низул шид. Э, не. Чанд кас буде? 17-0 буридем шума. Оҳ, бача, 17-0? О, 17-0 буридем шума. Чӣ хел 17-0 буриде? Охи ягон тайваё омадагӣ набуда. Барои ҳамин варатари холда гол зада гирифте, ҳа? Гол, гол, гол гуфта. Хитом ба хитом. Чанд кас буде ай тарафи хилон? Чанд нафар? Ҳама бача омада? Ай мо 10 кас будем, ай мо 6 кас. 10 6? О. Хуб хушрӯ буд яне ки. Кани ҳам як чой дора. Э, апа. Э, ин чой надора ку? Тамом шуд, як чой гарм дора. Э, апа, як чой дига биёр. Як чой гарм хушрӯ рафта. Хай ку гарм. Даи гари фақат чой мехӯри, дига чӣ мехӯри, а? О, арзкола қимата ку. Э, сер кардӣ? А, сер. Нахоя бачаҳои бузбала ба ман тоқ сер кунад. Хай бо ягон хизмат шид ҳаминҷа не? Э, хушрӯя, хушрӯя. Ҳар ду дия хеле. Мардам бугӯ дига ки чой чӣ чой зурдам карда нига. Чой бизан, шопи сага. Ина чой. И ҳами чойш гари ба маза. Чой. Чой. Бир чой. Э, э, ма дам духта гари махтиш нестам. Кадом? Афсан, афсанка. Ава чӣ хеле хостгорӣ кардем, ада? Хостгорӣ? Барои ту? Лекин барои ту шав да рафтан дар кор. Чӣ ба? Рӯзона дубурем талхишон мекафад. Э, гавет я. Э, гӯш кун, тура гирифта да гирифта, бара чо када? Я бачаи лосали, вела қошиқо мисли каф. Я бачаи буз, вала 100 кас медидаги, 100 кас мегирифта. Хай мара чо када? Хай ту зуре охи, ту ино рави. Ино рави. Мегам бачаро бини, духтара чини. Тура чиз ангири чо? Чо мегире зана? Ай шумо 100 сомон шид. 100 сомон? Чӣ 100 сомон? Ҳама хел 100 сомон шид. Я овқототон чанд сомона? Овқотомон? 15 сими ҳардуш 30 сомон мешавад. Оба 15 сим боша 30 сомон мешавад. О чӣ хел шумо 100 сом ҳисоб кардед? Охи 70 сомони дига да чой хӯрдем. Эй, қанду табза кайсина, қанду табза. Хай зӯрзуз муборак ша, айна дӯсти азиз, садсола ша. Боли чанда шид яко? 27 ака. Ина, 27. Хизматам дига намебаранд ша? Э, ай куҷо мебаранд дига? Э, акай Комил. Озод, озод. Озод. Акай Комил, омо барвақт озод будем ку. Омо ду фарзанд дорем. Дата ки дорем намебаранд охи. Ина, Кайф карда. Мавлуд муборак боша, Сунаҷон. Саломат бош ака Саъдиҷон, ака Комилҷон, хуш омадед. Саломат бошин. Ҷиям, хуш омадед. Ҳамин қафели хуб дора, акай Саъдӣ. Ҳамин қафели хуб дора ки ҳамаи зодрӯзошда файродмон мекунанд. Акай нухи. Яке ҳама ҳамин зодрӯзошда омадам, роҳат кардам. Ҳамин зодрӯзда роҳат карда натонистам. Гижна, гижна, сер накардам. Барои чӣ? Барои чӣ охи ака? Ина мира бугу. Худат омадӣ, додарта чиза меёр бугу. Ома омадам, худаш ҳамиҷа буд. И солдат ай солдат. Хизмат мекунад, хизмат. Нони дарсаш маълума. Э бача, соат ҳам ду чизай мехезем. Э, куҷо мехезем? Бишинем, чақчақ кунем. Э, дар ҳамин афтоби гармӣ куҷо мерем? Рӯзо дуроз бишинем, чақчақ кунем. Охи ҳам чақчақ ҳам ҳами ҳам маъне дора ҳами қадар. Хай, гӯш кун мана. Як савол. Унам соата дидӣ? Уна як ақрабак дорам. Унам доим ҳанум хел ҳаракат пеш. Ҳанум хел ҳаракат. Майда, майда фақат ҳаракат мекунад пеш. Тамоман қафоша нигоҳ намекунад. Ҳами чӣ маъне дора? Ина маъне ҳамира мана ту бифаҳм гу. Э, раҳмат, аки Комилҷон, ман ҳамин саволи тира як мошин дижда доштам. Ҳамин соат барои чӣ пеш ҳаракат мекунад, ақиб намерам? Не, не, не. Ин соат мегӯяд ки э мардум, э мардум, ҳама вақт тарафи пеш ҳаракат кунед, қафотонро нигоҳ накунед. Чизе ки дар қафо буд, дар гузашта буд, ҳамаша фаромӯш кунед. Барои ҳамо ба пеш, ба пеш, ба пеш. Гӯш кун мана. Ягон чи ба пеш, ма пеш, ягон чи фаромӯш, паромӯш хеле гапо неста. Як моҳ пеш ай ман пул қарз гирифтӣ, қарзи мана кай метӣ? Акаҷон, бисёр хурсандмон Саломат кардед. бошед, ҳазор раҳмат, раҳмат. Гуфтам ку, фаромӯш накунед, аммо вақте ки омадам, ҳатман. Майли, мо нигоҳ карда местем. Хоб, саломат бошед. Нағз бунафа. Ягон хизмат шид, бо ҳамҷа гап задан гирем. Малиш? Майли, нағз. Хуб, хуб, раҳмат. Аҷоиб байда. Ҳамин бовар кунед, бисёр мардум меҳмонавоз буданд. Чандум? Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Ака, нағзед? Нағз, раҳмат. Як лаҳза шуморо мумкин ҳамҷа як суҳбат кунем? Биё, хона дорем. Не, иҷа беруда бо хуба як Ози, як ози. суҳбат мекунем, тамом ака. Як дақиқа, як дақиқа. Як бори дига ассалому Ва алайкум алайкум. салом. Сӯзед. Нағз, раҳмат, шумо сӯзед. Ака, бахши, як 5 дақиқа вақти шуморо мегирем. Як як чиро мефаҳмонем, тамом, акаҷон. Майлиш? Шумо пули свеч наки, ака? Не, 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 ака. А, пули од омадеги, ака. Не, ака. Агар пули мусор омада боша, ака, ку мо додаги пули мусора. Не, акаҷон, шумо саросима нашед. Ҳозир як лаҳза исе, ман шуморо мефаҳмам. Майлиш? Чихе, чихе? Тинҷи, ака? Ман айбер омадам, шумо дар подъезд даст монда як телефон, дари ҳар як хонаро тақтақ кардесем. Мо нафаҳмидем, шумо кие? Мо коригари ютубем, ака, ай канали Қурбон Негматов. Ҳанами хона ба хона гаштесем, ки ҳамин канали моро подписаться кунед.